ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам ба личкаи канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар, мошинхарои муҳтарам. Ана имрӯз 30 майи соли 2025 сол шумо дар канали ютуби Саудо ТВ қарор дорен навори мошинҳои фурӯшии арзон. дӯстони азиз, барои реклама рақамҳоро мегзорем. Заминаи мошинаи хонаи чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегзорем. Ирӯза наворда ҳастай ВАЗ 2107, Mercedes Benz C-Class, Toyota Camry, Volkswagen Mark-уш ҳастай, BMW тройка ҳастай, Opel Astra G ҳастай, Opel Astra H ҳастай, Opel Astra F хечибек, Astra F Sedan, хоб баъдан Astra H. хулас беҳтарин навор Astra G, Daewoo Nexi. тамошо кунен, лайкора гузорен, дар канал подписатсия кунен, наворамо сар мекунем бача азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузопирёзки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед бародар азиз. якумин мотори фурӯшӣ. дӯстони азиз, рекламаро аз мотор сар мекунем. мотори фурӯшӣ аз Портери 2. ҳамин мотор дӯстон как вагонай мега просто мефурӯшемша. мотори автоматикаи Портери 2. адрес ноҳияи Восе, деҳаи Ҷаврез, нарх 12000 сомонӣ. аз Портери 2 автоматика. ҳамин мотор дӯстон нави пачкай как вагонай савдош мекунем 12000 сом. касоне ки аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг мезанад, бо худохоҳ арзонтон мекунам. марама дӯстон, ҳамин шахсият ҳамин мотора мефурӯша. кадомитон дар лозимай, кадоми дӯсту бародаратон мақсадам хеле моторш дар курай, метонен рақамҳои акара рӯй кунен, худо хоҳад масъия кунад бигирен. ё ки шумо дар лозим боша, агар занг дада чахчах карда бигирен, метонен занг дада бихаренаш. мегзарем ба дуюмин мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2114 ҳастай ки дар шаҳри Душанбе 2114 2004 сол. нигоҳ кунед дӯстон. бензини холӣ, абъёмаш 1.7 механика. ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100% ҳай мега, камбудӣ надора. хулас ватсапшона мегзорем, маълумоти бештарша бигирен. 2114 2004 сол, 30000 сомонӣ, номеро падарка 9797. ина марамат ҳолати нахаду, ҳолати хуби техникӣ дар шаҳри Душанбе. любителяш бошен, агар занг зада бигиренеш. навор кардем, навори мошинҳои фурӯшӣ дар канали Саудо ТВ, число 30 майи соли 2025 сол. маълумоти бештар оиди ҳамин 2114 худотон занг зада бигирем бача азиз. лайкора бимонен, дар канал подписатсия кунен. навори пагоҳина, навори хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунем бачаҳо. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ имрӯза. Opel Astra F дар кузуфи хечибек ҳастай. бачакҳое ки ба хотири хечибек тамошо мекунанд бошен, агар дар коммент нависен ки мо ҳами ҷаем. Opel Astra F кузуфи хечибек, шаҳри Душанбе, 93 выпуск, 25000 сомонӣ. газ плюс бензин, мотор 1.6, коробкаш механика. системаи дохили мошин тозаҳак, қисми дохил мақсад шурӯъ аз видам, краскашам мақсад соза бачаҳо, где-то 85% краскош. хуб, рақамҳои 9393 ватсапи соҳибмулкаи номери ахиршай. худотон боз маълумоти праша, оиди мошин, оиди саволу ҷавобу муомилаи нарх навои мошин парсон шида метонен. аз Саудо ТВ чикор кардан? фақат навор карданай, аз шумо интихоб кардаву маъқул карда харидорӣ кардан. не ки дӯстон лайкотона бимонен. чанд қариб метонен лайк монен, поделитсия ва подписатсия кунен наворои беҳтарин аз мо. мегзарем ба чорумин Nexi фурӯшӣ.
аз якчанд маркаи Nexia мондем, мошинои мақсад фурӯшӣ мондем, тамошо кунед. Daewoo Nexia астае ки солаш 96 сол, мотор 1.6, коробкаш механика, сӯзишвориш бензини газ. ҳуҷҷат надора, шаҳри Турсунзода, регари пешина. Нарха бинен 10,000 сомонӣ. Абача дар 10,000 сум метавонӣ бихариш. Занг биза, аз уми канали худам салом расон. Нарх 10,000 сум боз муомила доштааст. WhatsApp-шон +1 905 Русияҳай прямои метавонен аз Русия занг занен ёки дар WhatsApp-шон аз Тоҷикистонам муроҷиат карда метавонен. маъқул шуда боша агар пурсон ша бачаи азиз. баъдан вақте ки мошинотонро роӣ мекунен, ҳаракат карда адресҳоро пурра роӣ кунен, чунки бисёри тамошобинҳо мисол аз Русия ҳастанд. чихеле ба номерои Тоҷикистон ба номерои Русия ба Тоҷикистон занг занг камтон мушкилае ку. Мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузофи хетчбек, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, солаш 93, газу бензин, мотор 1.6, коробкаш механика. рақамҳои Тоҷикистон дастӣ, рақамҳои Русия WhatsApp мегзорем муомила кунен. 94 када гем мега, 93 солай, неки гирифта 94 кадиян. Хетчбеки 94 сол. Пробегаш 268,658 километр. Утилизация дора, ҳуҷҷатош 1 сола, алиш намешава. Мошин мегар аз худ надора, мешини ҳай мекунӣ. Мотор масла намехӯрад, дутам намекуна. хулас ҳолати нахадуай. 27,000 сомонӣ мегемша. касоне ки мехара боз каму беш савдо ҳам карда мешава. худотон дӯстон, аз уми канали Саудо ТВ занг зада масъак маъқул боша бигиринша. чизе ки роӣ мекунан навор када мемонем шумода. мегзарем ба шашумин Daewoo Nexia фурӯшӣ. Daewoo Nexia астае ки солаш 96 сол, шаҳри Бохтар, қурғани Пешина. нарха бинен 14,000 сомонӣ. мотораш 1.6 механика, газ плюс бензин. мошинча дар Қурған, мошинбозори Ҳоҷи Шариф, марҳамат. савдо дар пеши мошин, алиш умуман намешава. бародаро беҳуда ғам натен, фақат ба суми тоҷикӣ 14,000 сомонӣ дар WhatsApp мон 95 35 ахиршай 3595 занг зада муомила кунем бачаҳои азиз. хоб навор дарозай, пака навор дарозай. як 12 минут дига видео ҳастай, тамошо кунен. якчанд маркаи мошино ҳастай. ҳаракат кардем ки мошинои арзон навор кунем. шумо тамошо кунен, маъқулш када бигиринж бачаҳои азиз. лайкотонро бимонен. ами имконияти лайк мондан боша биҷихенеш, бо беҳтарин кор мешава. мегзарем ба ҳафтумин Мерседеси фурӯшӣ. Мерседес Бенз С-класс ҳастае ки солаш 2000 сол. айни ҳол дар душанбе нахаду мор дара бинен чихе хушрӯ. нарх 50,000 сум, бензини холӣ, объёмаш 2, коробкаш автоматика. С-класси автоматикаи 50,000 навор кардем. бинен чихе хушрӯакаян. хоб мотор 2 автомат, документам дора мега бачаҳои азиз, ҳуҷҷат дора. нарх 50,000 дар рақамҳои 6025. худотон боз маълумоти пурраша метавонен занг зада бигирем бачаҳои азиз. инами ҳолати нахадуи конкретно 2000 вой пуска 50 ташкадан маъқул шава агар бигиренеш, нашава лайкора монен, навор топ дабарава бо нафарое ки мисолам хеле мошин мехоҳанд ва ё чокна харидорӣ кунанд бачаҳои азиз. мегзарем ба ҳаштумин Toyota Camry фурӯшӣ. Toyota Camry ра бинен чӣ хеле арзонай. абача шумо дар канали Саудо ТВ энохӣ мор дара бинен қадду қомати мошина би. Toyota Camry 2003 сол, шаҳри Ҳисор, 50,000 сум аромад, бензини газ, коробкаш механика, объёмаш 2.4. рақамҳои 72 ахири номерои сӯбмулкай метавонен худотон зангза пурсоншен. мотораш 2.4 механикӣ, газу бензин, 50,000 дар шаҳри Ҳисор. 2003 сол Toyota Camry дар назди Харбуза, шаҳри Ҳисор, марҳамат. занг зада муомила кунен, маъқул боша бигиринша.
خب بعدا دوستان بسیاری شخصیت‌ها در کامنت می‌نویسند که ماشینای قیمت نوار نکنین. همین 50,000 پویان حرکت میکنیم که نرخ نوای ماشینا را مونیم. اصلا قیمتی بعدش هم سون باشه میگه در جنگل شوربای کو. میگذاریم به نهمین 2107 فروشی. لوبیتیلی همین 07 به حد بسیار میدونین. نوار میکنیم جاش سودا میکنن. واز 2107 سالش 2005 سال شهر دوشنبه 15,000 سومانی. نگاه کنیم میگویی که تنیروفکا داره. بچه داره آخی. 15,000 سومان بنزین خالی موتور یک گوشش کاروبکش مکانیکا. ماشین کمتر کار داره میگه. تنیروفکا 3 ماه هسته. داکمنتو سالانه هسته. ماشین نخدو سروشنا سوم در کورای. 2005 سال 93 و 94 و 95 سال نیست. 2005 سال 15,000 سومانی. اینا دوستان خودتون معلوماتی بیشتر رقمای 96 99 ده زنگ زده نصیحت کرده بگیرینش. میگذاریم به دهمین استراجی فروشی. اوپل استراجی هسته که سالش 1998 سال در شهر بختر قرغانی پیشینه. تولکا بنزین موتور یک گوشش کاروبکش مکانیکا در کوزوفی خچی بیک. مرامت دوستان خودتون پرسونشین. سروش نه فروخته میشه. سبب سودا کردن ما قرضدار هستیم به اون خاطر سوداش میکنیم. ماشین درد نداره التماس کدومی میخره همون زنگ زنه بسیار ارزان نمیشه. ماشین حالتی نخدو 47,000 سومانی باز سودا کرده میشه. رقم های واتساپ 4999 از نام کانال یوتیوبی سودا تیوی زنگ زدن معلوماتی بیشتر شو بگیریم بچه عزیز. خچی بیکی استراجی 98 ویپوسک. میگذاریم به 11مین اوپل استراش فروشی. اوپل استراش هسته که سالش 2006 سال در شهر دوشنبه. بنزین خالی موتورش یک گوشش کاروبکش مکانیکا. استراش کاروان. نگاه کنین دوستان عزیز. سروش نه سلام علیکم مردمی استراش هر میگه ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. داکمنت یک ساله اوتیلیزاسیون داره میگیری. گازه میجقی فقط بهوده زنگ نزنه التماس 49,500 سومونی مرامت استراش 2006 سال. سپید کنیم بچه عزیز خیلی نرخا رید کرید کمی شوه. خب معقول که باشه زنگ زده بگیرینش. مکانیکش بدست یک گوششی مکانیکی 2006 سال 49,500 سومانی. مرامت دوستان خودتون با زنگ زده پرسونشین. میگذاریم به 12مین ماشینی فروشی. اوپل استریف هسته که در کوزوفی سیدان. انای ماشینا جدت داشتن که کی سودا تیوی نوارش میکنه. سیدانچه 96 ساله نگاه کنین 35,000 سومای چوت کخشتوها کنه که مردش ببینین قد و قامتش ببینین چه خیلی مقصد گنده خشتوها بچه عزیز. 35,000 گاز و بنزین موتور یک گوشش مکانیکا بوده است. رقم 1150 میتونین حوزی زنگ زنین. انای کراسکا دوستان خداوی میدونین. مثال نگاه کنین چه خیلی از وید خشتوها کایده مقصد همین ماشین همی بگیره همی خشتو باشه هایکنی دم کیف که هایکا بگرده مقصد بچه عزیز. 96 سال در شهر ایسار 35,000 سومانی معلوماتی بیشتر زنگ زنین بچه عزیز. خب لایک رو امونین در کانال سودا تیوی پادپیسات سکنین. چیزی که باشه روی کنین رکلام کده فروش میگذاریم. بعدا نفرایی که ویدیوهای ما را میگیرین همون نمره خودتون نمونین برای رکلام کده. من دیدم بچه‌ها جلوت میزنم مقصد خفه نشین و کانالتون محکم شه. میگذاریم با 13مین ماشینی فروشی. BMW ترویکا BMW 3 سریز هسته که 2000 ویپوز شهر وحدت 50,000 سومانی. بچه BMW کمر از خود بی 1.8 مکانیکا بنزین خیلی خشرانه نگاه کنین. ویدیوشگره نیزوش معقولش نکسون ندارم بگیریم شه. 50,000 شهر وحدت 1.8 مکانیکا. ماشینچه میگه سوی مولک. BMW ترویکای حالتی خوبه نخدو قرار داره.
ҳуҷҷатҳо 8 моҳа ҳаста, утилизатсия дора, люк дора, кондитсионер кор мекуна. Хулас мошинча чоткаи бад без камбудияй айҷош коксмети ҳайкада мегардиш. Просто барои гулят кардан сади накни BMW айнумш просто мошини худаш зурайда. хуб, як савол, шумо дар кадом маркаи мошин маъқулай? бовар дорем ки ҷавоб метин. дар комент нависен шумо дар кадом маркаи мошин бисёртар маъқуле бачо. савол шумо да. мегзарем ба 14-мин Volkswagen бораи фурӯшӣ. Volkswagen ҳастае ки 2003 сол шаҳри Хуҷанд 37,000 сум, бензини холӣ, мотор 1.6, коробкаш автоматика. Салом бародаро, мега мошинчаон беҳад тозаҳай, мошинча як дастгаштагай, мошинча нахаду ҳолати хуби техникӣ 37-аш мегем. касе ки мехара боз камбеш савдо ҳам мешава бачо азиз. инами ҳолат, инами краска 2003 сол шаҳри Хуҷанд. маълумоти бештарша бигирем бачо азиз. хоб, баъдан дӯстон азиз, чизе ки мо дар роҳӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, чизе ки ёфтем, ҳамаша ҳаракат кард навор кардем. хулас далши бо чизе ки роҳӣ мекунем дар WhatsApp дар аввали навор мондагии номеромон, мошинаи заминаи хона чизе боша, видеонавор ка адресаш роҳӣ кунен. ҳамин реклама ахирона тамошо кунен бачаҳо. имконият боша ҳамира падилиса кунен. аппарати пеноблоки хидмаем. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, автори Саудо ТВ ҳастам бо шумо. станоки пеноблок бурурӣ бародар азиз, нигоҳ кунен. як қолаб, ду қолаб, се қолаб, ҳар як қолаб 6-тоги пеноблок мебурора. ин размери қолабо хоб 60 30 ба 20 тай. хитон хит кардем бача азиз. масаҷа биробардем якчанда калон калон мешаванд. се қолаб дора, дуташ 12 тай, як тайгаш боз 4 тайга 60 ба 20 тай, боз як ду 3 тайга перегородкада даҳака мебурора бародар азиз. инаи маҳсулотша алибастр мегирем. хоб қумо баъд семент хай об инаи дариҷа мекӯбем. вақте мерезем мекӯбемш мерезем. короче пена генератор дора ҳамроҳи худаш, компрессор дора, миксер дорад. хоб аз ҷа хай хафша мегирем. шпател дар кор мешава, сатил дар кор мешава, қум семент. якним қопчаш хоб севним пеноблок метия. амира як қопчаш худаш короче 14 сомонай, 14-15 сомонай як қопчаш. нигоҳ кунем бача азиз, якним қопчаш 3 та хайна бигирем. 3 пеноблок мебурора. 3 та пеноблокаш 20 сомони 60 сум мешава. хоб 3 кара таша 60 сума, анаи як қопчаш 14 сума. ҳисоб кунед якним қопчаш 14 сум чанд та мешава. баъд натиҷа бизнеси тайёра бародар азиз, нигоҳ кунед. да мақсадо барои хона кардани хидм гирифтам, корбори хидма кардам, хонаҳома бардоштам баша азиз. баъд ина акама хидм дар ҳайси блогерӣ кор мекунам. ҳамин чиз мада дар кор нестай. кадомитон мехара ина марамат аз Ӯзбекистон заказ кардам, қариб мада ҳамин чиз 14,000 сомон ғалтид. касе мехара 12,000 сомон мефурӯшмаш. марамат инам дар WhatsApp бинависенен. адрес ноҳияи Восит, деҳаи Ҷаврез. ина дӯстон азиз, худо хоҳад бо худам нишонтон метавонам тарзи тайёр карданша, айки ҷо гирифтани алибастра бас мефаҳмонам. занг занен, кадом да дар корай, занг занен, кадом дӯсту бардортон хоҳиши харидори аппарати пеноблок дора, дар ами навора падилиса кунен. зинда бошем азиз, обод бошен, лайкҳо рамонен. Саудо ТВ бо шумо.